گوش که تا حق نداری مرا حقارت کنی خودتی پیدر است فهمیدی خیلی گپ نزد هر جدا مردکی زنگ زد واتساپ ما زنگ زدک گفت بگی جال بگی و چیه صورتی مرا مونده بگی حق نداری خیلی بگی و دالید که ویدیو تا ما جالب ما میگیرم آنا برادرو گوش کن کدوم نفره که مرا правильно نمیفهمه کدوم که правильно نمیفهمه پاشل نخوی دبورم پاتسان گفت شوخه کیه ما چی بدونم شوخه مرغه کیه او گپو او رو بی پاتسان بلد کرد اکنون مردم دمیگی بلد پیدر از بلد تو مرغی میدونی امیرا این مینا تو در این ویدیو سنات شریپوف تو اگر موژیک باشی جالبتا میگیری فهمیدی؟ تو یک کمبغل چشم دیدن نداری که همون مردک پیشروی کنه مرغ بله салом алейкум як бори дигар ҳама шахсое ки моро тамошо кардастен бародаро чуноне ки ҳаматон савол ҷавоб кардастен ака чӣ ҷалб ша гирифт ҳаму синат ҷалби канал та гирифт чӣ шид охи бародаро то ҳозира ҷалб ша нагирифтай ма ҳаму сината бахуби гуфтам ки ҷалбта бигӣ нагирифта буд видеообрашени кадам чуноне ки ҳаматон медонен видеообрашенира дида баробар ма ӯ қазанг мезадам мара ответ намедод баъд видеообрашени кадам худаш мада занг зад бо ма гуфтам ки ака мегири ҷалбта ё не нагири ма видеообрашени мекунам бара чӣ кора мекунӣ бика гуфта буд видеообрашени кадам худаш мада занг задак гуфт бигӣ чия сурати мара монда бигӣ ҳақ надори хелхе бигӣ далид ки видео та ма ҷалб мегирам ана бародаро гӯш кунед ма ӯра чӣ хел бовар кунам ки видеора удалид кунам ва ҷалб мегира чӣ хел бовараш кунам хитон бигӯед бовар кардан намешава бародаро баъд синат ма як гап тура бигӯм ту ҳақ надорӣ ки дар ҳар ҷо бирай айноми ма ҳар каса ҳарчӣ бигӯй ту чӣ ҳақ дорӣ занг биза худамда занг биза бигӯ брат немхелӣ ту гиҷо ҳар одамда мегӯй шовай мирғай пирғай пидарас гузарондай намечира намечи дидагиай гӯш ки ту ҳақ надорӣ мара ҳақорат кунӣ худати пидарас фаҳмидӣ хеле гап назад ҳар ҷода мардаки занг биза ватсап ма дорӣ гиҷо ҳар одамда даличкои мардум рӯи мара пас мезанӣ мардак бори тура гуфтам ки бигӣ ҷалбита ма тура намерасам фаҳмондам та ваъде ки нагирифтеста ҷалбита ман видеообрашенит мекунам фаҳмидеста баъд гӯш кунем бародаро чуноне ки медонен як тамаҷане якчанд ғарибо одамое ки ҳамин синада гап доштиян ма дар видеоша роӣ кардан хотири ҳамин мирғӣ карданаш видеора роӣ мекардан то охири ҳамин видеора тамошо кунем бародаро мақсадтона баъд хулосатона бубурем ки ҳар як ғарибои ҷаҳатве додагия ма видеора мемонад тамошо кунен баъд бо далши чақчақ мекунем гапча бисёрай то ахири видеора тамошо кунен зинда бошем бародаро тамошо мекунем ассалому алейкум бародарон нашод канали шоҳ тв гап заданиям синат шарипов яъне жалвад рӯй кардагия синат шарипов брат гӯш кӣ ту худат ҳамара мирғ мегӯй ту худат дар мирғ фарқияте надорӣ тирани мирғӣ ту ҳеҷ кара мирғ нагӯ ту агар мужик мешудӣ и кора намекардӣ и мардак ҳаракат кардистай пешравӣ кардистай ту пешравира нол кардистай ту мирғӣ медонӣ амира именно ту дар ин видео синат шарипов ту агар мужик бошӣ ҷалбата мегирӣ фаҳмидӣ ту як камбағала чашми дидан надорӣ ки ҳамун мардак пешравӣ куна مرغ بله سلام علیکم برادرها همین روزا یک ویدیو را در یوتیوب تماشا کردم باور کن از ترینیو گریق یک برادر سنات شریپوف ویدیو امو یوتیوب شجال و زدگی بود است هم ویدیو را تماشا کردم باور کن ذکر شدم برادرها گفتنیم که سنات شریپوف اگر موجی میبود میدرماد هم ویدیو امو جال و چه میگرفت هم برادر یا نمون گبز است یا خیلی گیریا گبز است мардак 14000 подписчик дорад рума аз ҷалбаца аст ки ютубша барои як порчае ки ҳамун видеои батли райдери рошон мс ҳамра як порчаша 5 минутай 10 минутай парафта бошад ки ҳамуро меган ки и канал нео дига канал лаги парафта ки и перепутатка аст ҳамин канала ҷалбаца гирдааст
Короче, Сна Шарипов агар мужик боши, будро марда гори, ҳамин видеора жава чапги ман принцип дарафтам ки ҳамин овозома дар гӯшат бирасонум сука, та агар ақл медошти ҳамун видео батла хича мепарфти, и қамарта ва ахмақ карди, давидан, аяқиб ҳамин батл шидан, даводаву ждат, лайка, подписка, да охир омарди батла, сузонди хита Литвин Михаил гирифти, то барои просмотр ҳамун батла сузонди хиёл кай ранги наву Литвин просмотр мегири ки хуй. این ویدیو обращение до Синат Шарипов ва акай Синат Шарипов як бор рӯи аслита нишон битен, рӯи мардакитона нишон битен. Бача нахӯ ки як камбағала бигирен жала бизанене, яй рӯи мардаки нестай. Мардак буша, бу мардак буша, ман хидм занг задам, лишна занг задам, гуфтум акай Синат а як камбағала жалоб задаги, биги жалобта, гуфтум биги нагирифти жалобта. Я мардак буша акай Синат Шарипов. خیلی نکنه بچت یه روی مردکی نیست یا روی اصلی مردکی تا خدا نشون بده تا خدا چوکه دستی بگی جالب تا بگی مردک پیشاوی خچک کنه بچه کلیپ که دستی پیشاوی خچک کنه بگیره در کانالش پارت یوخی نکنه خیلی در کورنه سمی چی در کوره بچه میگو ما 10,000 دا خیلی میخرم 5,000 گفته سی یا کم بغل 5,000 گفته سی بگی جالب تا یوخی دستگیری ممکنه نه که آیا طرف نگیری همه در جالب نزنی کو همون کم طرف 15 سکونده همون قدر ویدیو تایی قدر نکدی همون قدر ویدیو تا که همون شوخ بگیره پرتویا مکس نه اکجان مطرح بلوگری بهترین میدونیم همین شوخ امسی را جالب زده برادر همون را بگیم محمد مخلصی همون شوخ امسی هم مثلا خودت میدونی که مثلا کانال چندش بسیار بچه راست دیدن که همون پشتی کانالش مثلا در باور چیش هم که مثلا بگی برادر سلام علیکم اکای سنات شریف تدا امی اکای شاه کناش محکم کدای مقصد جالب نیسته اکای جون تدا گاب داریم مقصد رجای که سومش گفته چی گفته اما کار مقصد 5,000 گفته چانسمش گفته چی که با 5,000 اما اکات بوی میشه مقصد که اما 5,000 اول خطی بوی شه تا 25 جداد که من 5,000 دکارتای تی میپرتم مقصد نکنه خیلی تختای خیلی چه بگم کانال دا میپرتم میگوی ما خیلیم خطای ورزاکون میگیری او قصونداری نخواهن اکارت 5,000 بگو بگی اکا هم جالب تایم اکا پیشاویش برا خوی نکنه خیلی اکا خیلی مقصد یا توجیکی ما رو نگاه که یک کس پیش رفته استی مقصد باید مقصد همون توجیکی گه باید زیان شبه رسونده مقصد نکنه خیلی در کور نیست اکا تو باید بجای پدش کشکنی برای چکن خیلی سراز جالب نیسته اکا مقصد همون 5,000 در کارت باشه که این 25 جداد که تا کارتا نمره کارتا تا میپرت نمره تلفن تا میپرت مقصد در این واتساپ اینمی اکای شو کارتا ما 25 والله قسم میپرت 5,000 نکیم جالبه بگیم اکا والله میگم که میپرت من اکا نکنه خیلی تا اگر با 5,000 اما اکا بای بشه ما مقصد سوما روید نکنم اگر 25 مجدد نکنی بگو حوزی در کرای من حوز میپرتم باید مقصد نکیم خیلی نکردی این بوریگه даро дидем ҳар як ғарибачаҳо атфетш додестай синат мужик бошӣ биги жалбта мо пешравимона кинем баъд бародарои ма инемҷа як трекчара мемонум ба қарби клипш қати мебурая нашоти ҳамин мирғай инемҷа мемонумша гӯш мекунем як минутша интересиш гум нашавада инемҷа мемонумша гӯш кунем баъд
До чашми касенатов доштай камбагал ай даст нарава гуфт шунид гапи пасти дағал камбагал дар айроз ҳатто пешбоӣ мехӯра фарнака душмани дӯста мега айби тақдирай фақат баъди афтидан аҳмият метабаданша мефаҳма ки пешбоӣ нахӯрд пешбоӣ доданша ҷонум нуги забон омад дигар намондай сабр камам боша мухлисой мадад дорам қадр барои ки сарф кардагиюм заҳмати зиёд ай чо медонам касое дидам бедарди миён чӣ медонанд чи ай дарди чӣ зера ай даст додан пирдон доштаги тӯрам қадди намемонад олга и марди ту фақат рӯ парӯй камераи халос баъди матор ханат бироварда мекунӣ парвоз ҳамара мирх гуфта бигар чанқа метонӣ бихан то қамир хиёл мекуна ҳама ранги хидаш мирғай чуноне ки трекчара гӯш кардем бардорой нами агар мефаҳмидагиётон фаҳмиден ик трек ба клипш мебуроя баъд ответ бо як каси дигаре ки дар комментариҳо ҳақорат менависанд ку ҳамо ҳақорат менависанд дар кор набуд ҳамон суната ҳақорат кардани 500 чанд касе ки ҳақорат кардем дар кор набудаг баъд як хеле одамое ки бача ту дар ютуби чӣ ба видео кардӣ хеле гиря кардӣ хеле ман гиря накардам ман гапзаним қарм карда буд ҳамун хел буд дар назари шумо гиря кардагит уфтага не ба худо ман гиря накардам баъдиимаш ки лубой ки аз ҷои ман мебуд мефаҳмид 14000 мухлисои ман ки мара гӯш мекарданд вақти жалб тазад вақти жалб бизана уже канал камтар неактивни мешава гуфтаи гапо рекомендироватш намекунад дигар видеое ки мепардои дар канал ана мурад ман дар дигар мухлисом даркоранд ман чӣ даркор буд дигар агар ман атфедам намедодам корам намегирифтам ба ҳеч ка я жалбш қатӣ баъд одамое ки ҳақорат карден я 500 ка зиёд ҳақорат карген сината хитона гунahгор накунен дигар хеле ҳақорат накунен мирғ боша гуфтаи гапо ки маънеи ҳамун трека мефаҳма оли ҳамун мирғ худаш мефаҳма ки трек чӣ маъне дора номи трек мурғи мурхир яъне мирғи мурхир ба қариби клипш мебурояд сценарияш қатӣ ништияк ждат кунен айми канал я 3-4 рӯз пас мебуроя пешравиё айс пас даҳми канал мешава канали шоҳ фирик баъд ба қариби қатъи фирикам клип дорам ушам мебуроя боқӣ дар паноҳи худо дастгирӣ кунен баъд ҳамин жалб гуфтагишон ку агар баъд як чиз дига бародаро агар ҳамин видео дар як рӯз ай 10000 бигзара жалби синат дига кора намекуна каналда уже канал активни мешава рекомендироватш соз мешава ҳама каса дастгирӣ кунен ҳамира видеора ай 10000 бигзаронен дар як рӯз дига гапто надорам раҳмат ҳам шахсое ки дастгирӣ кардестанд мара рест шоҳ қатитонай зинда бошен худованд ҳар як ғарибора нигаҳбон боша коме савол ҷавоб дошта боша нашоти ман инҷа номраи ватсап мемонам гап занем боқӣ дар паноҳи худо бошен.